бозиҳои гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё ба анҷом расиданд. дастаи равшани тоҷикистон низ охирин дидори худро дар мусобиқаи мазкур доир намуд. дар гурӯҳи И дастаи равшан дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе тими футболи Алти-Насири Туркманистонро истиқбол гирифт. шогирдони Тоир Муъминов ибтидои бозӣ метавонистанд якчанд маротиба тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи меҳмонон созанд, аммо футболбозони хатти ҳуҷуми дастаи равшан аз уҳдаи иҷрои рисолати худ баромада натавонистанд. дар идомаи вохӯрӣ дарвозабони равшан якчанд ҳолатҳои мушкилро баргардонид. қисмати аввали вохӯрӣ бе задани гол ба анҷом расид. дар нимаи дуюм бозӣ қариб ки баробар ҷараён мегирифт ва ҳамин гуна футболбозони дастаи Алти-Насир аз вазъиятҳои стандартӣ самаранок истифода бурдан мехостанд. дар дақиқаи 80-уми майдондорӣ футболбозони дастаи Алти-Насир ҳуқуқ пайдо намуданд ки зарбаи кунҷӣ иҷро бикунанд. ҳамин гуна зарбаи кунҷиро муҳофизатгари даста Зафар Бобоҷонов самаранок истифода карда тӯбро тавассути зарбаи сар вориди тури дарвозаи дастаи равшан сохт. ҳамин гуна голи Зафар Бобоҷонов тақдири вохӯриро низ ҳал намуд. бояд бигӯем ки равшан дар рақобатҳои гурӯҳии мусобиқаи ҷоми конфедератсияи футболи осиё ягон ғалаба ба даст наоварда 2 гол ба самар расониду 5 гол ба дарвозааш сар додааст ва 3 бозие ки бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст шуда буд зинаи сеюми ҷадвали умумии гурӯҳи Иро ишғол намуд. бозии дигар миёни дастаҳои Абдишатаи Қирғизистон ва Мерви Туркманистон бо ҳисоби бузурги 8-3 ба анҷом расид. ҳаминак дастаи Абдишатаи Қирғизистон бо касби 16 имтиёз ба марҳилаи плей-оффи ҷоми конфедератсияи футболи осиё баромад. дастаҳои дигар ҳунарнамоии худро дар ин мусобиқа ҷамъбаст намуданд.